Салом алейкум. Мо мегузарем ба дарси дигар ва дар ин дарс мо аз масқи 46 сар мекунем ва мебинем ки дар ин ҷо дараҷаҳо оварда шудаанд. 12 дар дараҷаи 4 мо метавонем нависем 4 зарби 3 дар дараҷаи 4 ва дар 10 дар дараҷаи 3-ро метавонем нависем 2 зарби 5 дар дараҷаи 3. Чунин навистан мумкин аст дараҷаҳоро вақте ки қавсҳоро кушодем агар ва ҳар яки инҳо чӣ мешаванд, дар ин дараҷаҳои худашон метавонанд биёянд. Ва агар мо низ 4-ро ба 3 зарб кунем, ин 12 мешавад. Қавсро кушоем агар, мо ҳамин 12 дар дараҷаи 4-ро ва ё 10 дар дараҷаи 3-ро чӣ кор мекунем? Ҳосил мекунем. Ва биёед дар ин ҷо мо ба ҷои 12 дар дараҷаи 4 менависем 4 зарби 3 дар дараҷаи 4 ва тақсими 4 дар дараҷаи 3 зарби 3 дар дараҷаи 4 тақсими 2 зарби 5 дар дараҷаи 3 тақсими 2 дар дараҷаи 3 зарби 5 дар дараҷаи 4 баробар. Хуб, қавсҳоро кушоем агар, чунин шакл мегирад зарбшавандаҳои мо 4 дар дараҷаи 4 ва 3 дар дараҷаи 4. дар ин ҷо шуда агар 4 дар дараҷаи 3 зарби 3 дар дараҷаи 4 ва ин касрро мо метавонем ки чапа нависем, яъне ки касри аввал бетағйир мемонем ва касри дуюмро бошад агар чапа нависта дар ин ҷо зарб мегузорем, яъне ки дар ин ҷо зарб мешавад. хуб, 2 дар дараҷаи 3 мешавад зарби 5 дар дараҷаи 4 ва қавсро агар кушоем 2 дар дараҷаи 3 мешавад зарби 5 дар дараҷаи 3 баробар. дар ин ҷо мебинем ки 3 дар дараҷаи 4 бо 3 дар дараҷаи 4 ихтисор мешаванд ва мемонад 4 дар дараҷаи 4 ва 4 дар дараҷаи 3. агар мо 4 дар дараҷаи 3-ро аз махраҷ ба сурат барем агар, мо мебинем ки аломати дараҷа иваз мешавад, яъне ки аломати дараҷаи мо иваз мешавад. аз сурат ба махраҷ мебарем ё аз махраҷ ба сурат. ва ин ҷо бошад агар мо аз махраҷ ба сурат мебарем ва аломати дараҷа низ тағйир меёбад. ва дар ин ҷо бошад агар зарб аст, хуб, 2 дар дараҷаи 3 низ ихтисор мешаванд инҳо ва мемонад ба мо 5 дар дараҷаи 4. дар ин ҷо низ мо чӣ кор мекунем? аз махраҷ ба сурат мебарем 5 дар дараҷаи 3-ро, вале аломаташро иваз мекунем. хуб, дар ин ҷо мешавад асосҳои якхела агар бинед ва мо дараҷаҳоро чӣ кор мекунем? Метавонем вақте ки асосҳо якхела бошанд ҷамъ ва тарк кунем. 4 дар дараҷаи 4 минуси 3 ва дар ин ҷо бошад агар 5 дар дараҷаи 4 минуси чанд мешавад? 3 мешавад. хуб, акнун ин баробар. хуб, 4 дар дараҷаи 1 мешавад ва 5 дар дараҷаи низ 1 мешавад. 4 дар дараҷаи 1 ин мешавад 4 ва 5 дар дараҷаи 1 ин мешавад 5. 4-ро ба 5 зарб мекунем, ин мешавад 20 ва ҷавоби Б-ро бо ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 47. дар ин машқ низ мо чунин метавонем нависем, яъне ки 5 зарби 3 дар дараҷаи 3 тақсими 5 дар дараҷаи 3 зарби 3 дар дараҷаи 2 тақсим мешавад ба 20. 20-ро метавонем нависем 4 зарби 5 дар дараҷаи 4 ва 4 дар дараҷаи 5 5 дар дараҷаи 4 дар ин ҷо баробар. хуб, мо қавсҳоро мекушоем, мешавад 5 дар дараҷаи 3 зарби 3 дар дараҷаи 3 тақсими 5 дар дараҷаи 3 зарби 3 дар дараҷаи 2 ва дар ин ҷо зарб мегузорем, касрро сурат махраҷ ҷояшро иваз мекунем. 4 дар дараҷаи 5 мешавад ва 5 дар дараҷаи 4 мешавад. дар ин ҷо бошад агар 4 дар дараҷаи 4 мешавад зарби 5 дар дараҷаи 4. хуб, мебинем ки 5 дар дараҷаи 4 бо 5 дар дараҷаи 4 ихтисор мешаванд ва дар ин ҷо низ 5 дар дараҷаи 3 низ онҳо низ ихтисор мешаванд ва мемонад ба мо 3 дар дараҷаи 3 зарби 3 дар дараҷаи минуси 2. чунки аз махраҷ ба сурат равад агар аломати дараҷа иваз мегардад. зарби 4 дар дараҷаи 5 зарби минуси 4 дар дараҷаи 4.
хуб, асосҳо якхела мебошанд. мо дараҷаҳоро тарҳу ҷамъ мекунем. Зарби 4 5 минуси 4 мешавад ва дар ин ҷо бошад агар тарҳ мекунем 3 минуси 2 мешавад 1 ва 4. дар ин ҷо мешавад асос 5 тарҳи 4 низ мешавад 1. 3 зарби 4 ин мешавад 12. хуб, мо метавонем дар ин ҷо ҷавоби аро чӣ кор кунем? Интихоб кунем дар машқи 47. мегузорем ба машқи 48. дар ин ҷо низ мо бо чунин тарз чӣ кор мекунем? Инҳоро ҷудо мекунем, яъне ки 3 зарби 6 мешавад, дар ин ҷо 3 мешавад ва дар ин ҷо бошад агар 3 дар дараҷаи 2 6 дар дараҷаи 3 тақсими 30 дар дараҷаи 4 метавонем нависем 15 зарби 2 дар дараҷаи 4 тақсими 15 дар дараҷаи 4 зарби 2 дар дараҷаи 5 баробар. хуб, 3 дар дараҷаи 3 мешавад зарби 6 дар дараҷаи 3 мешавад тақсим мекунем ба 3 дар дараҷаи 2 зарби 6 дар дараҷаи 3. хуб, зарб мегузорем, чапа менависем сурату махраҷро. 15 дар дараҷаи 4 зарби 2 дар дараҷаи 5 ва дар ин ҷо бошад агар 15 дар дараҷаи 4 зарби 2 дар дараҷаи 4 баробар. мо мебинем ки 6 дар дараҷаи 3 ихтисор мешаванд ва 15 дар дараҷаи 4 низ ихтисор мешавад ва мемонад ба мо 3 дар дараҷаи 3 зарби 3 дар дараҷаи минуси 2 зарби 2 дар дараҷаи 5 зарби 2 дар дараҷаи минуси 4 мешавад баробар ва дар ин ҷо мемонад 3 дар дараҷаи 3 минуси 2 зарби 2 дар дараҷаи 5 минуси 4. хуб, ки бошад дар ин ҷо мемонад 3 дар дараҷаи 1 зарби 2 дар дараҷаи 1 баробар мешавад 6 ва 6ро дар ҷавоби ди чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. хуб, мегузарем ба решаҳои квадратӣ дар машқи 49 ва дар ин ҷо бошад агар қимати водаро бояд мо ёбем. агар бинед дар ин ҷо вергулҳо дода шудаанд, мо метавонем нависем инро бо чунин тарз, яъне ки мо метавонем ҳам дар сурат ва ҳам дар махраҷ ин вергулҳоро якто ба тарафи рост чӣ кор кунем? Барем. яъне ки ҳам дар бояд сурат барем ва ҳам дар махраҷ ва ин мешавад 81 тақсими 1 мешавад ва ҷамъи мешавад решаи 2 дар дараҷаи 2 тақсим мешавад ба 2. хуб, баробар. агар мо аз 81 реша гирем, ин 81 мешавад бо чунин тарз агар нависем ва 1. биёед аввал интавр нависем ва дараҷаи 2 бо решаи 2 ихтисор мешаванд ва дар ин ҷо мемонад 2 тақсими 2. хуб, баробар. агар 81 реша гирем, ин мешавад 9, чунки 9 кара 9 81 аст ва аз 1 бошад агар реша 1 мебарояд ҷамъи 2 тақсими 2 1 ва ин мешавад дар охир 10. ва ҷавоби сиро чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 50 баробар. мо метавонем низ ҳам суратро ҳам махраҷро вергулро якта ба тарафи рост барем ва ин мешавад тақсими 1. 64 тақсими 1 мешавад ҷамъи 4 тақсими 2 баробар. аз 64 ин мешавад 8, аз 1 мешавад 1. хуб, ҷамъи аз 4 мешавад 2 ва тақсими 2 дар ин мешавад 8 ҷамъи 1. ин баробар мешавад ба 9 ва 9ро чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем дар мисоли 50. мегузарем ба машқи 51. дар ин ҷо бошад агар мебинед танҳо ба танҳо ин решаҳо дода шудаанд, ҳам ин реша дар танҳоӣ, вале мо метавонем чӣ кор кунем? ҳамаи онҳоро дар як реша нависем ва ин мешавад 7/2 тақсими 0/2 ҷамъи 2 зарб, яъне ки вақте ки зарб низ бошад агар мо ин решаҳоро якҷоя карда нависта метавонем, яъне ки дар як реша 2 зарби 8 мешавад баробар. ва дар ин ҷо бошад агар мо вергулҳоро якто ба тарафи
рост мекушонем ва мешавад дар даруни реша 72 тақсими 2 мешавад. ҷамъи 2 зарби 8 ин мешавад 16 баробар. Хуб 72 агар ба 2 тақсим кунем ин мешавад 36 ва аз 16 агар мо реша барорем ин мешавад 4. аз 36 реша гирем агар ин мешавад 6, чунки 6 кара 6 36 мебошад. ҷамъи 4 ин мешавад баробари 10. хуб мо ҷавоби б-ро чӣ кор мекунем? Бо ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. дар машқи 51 мегузарем ба машқи 52 баробар. хуб 2 яъне ки метавонем зарб монем ҳам 50-ро ва ҳам 2-ро дар як реша менависем ва зарбро низ онҳоро дар як реша менависем. 1/8 зарби 5. хуб ин мешавад баробар 2 яъне ки 50 тақсими 2 бошад агар ин мешавад 25. реша дар 25 мемонад. ҷамъи 1/8-ро агар ба 5 зарб кунем ин чанд мешавад? 5 кара 2 10 ва 2 намерасад, яъне ки 1 намерасад. ин мешавад 9. як бори дига бахшиш, як бори дига зарб мекунем онҳоро ва мебинем ки чӣ ҳосил мешавад ба мо. хуб 1/8 зарби 5 40 мешавад. 4 дарёд 1 кара 5 5 қатъи 9. як адади мо баъд аз вергул аст ва дар ин ҷо низ як адади мо баъд аз вергул мешавад, яъне ки хато накардем. дар ин ҷо 9 мешавад вале дар реша. хуб ин баробар мешавад агар аз 25 реша гирем ин 5 мешавад, чунки 5 кара 5 25 аст. ҷамъи 3 3 кара 3 9 аст. 10 ҷамъи 3 мешавад. ин баробари 13. хуб ҷавоби д-ро интихоб мекунем бо ҳамроҳи шумо дар машқи 52. мегузарем ба машқи 53. 4 мешавад 8 тақсими 4 минуси 1/6 зарби 5 мешавад баробар. яъне ки 8-ро ба 4 тақсим кардем ин мешавад 2, яъне ки решаи 2 мешавад минуси 1/6 зарби 5 кардем. 6 кара 5 33 дарёд 1 кара 5 5 қатъи 8 мешавад, яъне ки 8 мешавад дар ин ҷо, вале дар решаи 8 мешавад. хуб мо метавонем нависем ки 4 решаи 2 дарҳи 4 зарби 2. 8-ро мо бо чунин тарз навишта метавонем ва ин баробар 4 решаи 2 минуси, яъне ки агар аз 4 реша гирем агар ин мешавад 2 решаи 2 мешавад баробар. агар тарҳ кардем ин мешавад 2 решаи 2 дар ҷавоб. хуб ҷавоби д-ро чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем дар машқи 53. мегузарем ба машқи 54 баробар. дар ин ҷо бошад агар мо 6-ро низ чунин нависта метавонем, яъне ки 8 тақсими 2 мешавад минуси ва нигоҳ кунед ки дар ин ҷо тақсим дода шудааст. мо метавонем ки чӣ хел нависем инро? дар як реша нависем, яъне ки 2.5 мешавад тақсими чанд? тақсими 0.1. чунин нависта метавонем мо. ин баробар мешавад, яъне ки дар ин ҷо вергулҳоро ба тарафи рост яктоги мекушонем ва 8-ро ба 2 тақсим кунем агар ин мешавад 4. дар ин ҷо зарб аст минуси 25 тақсими 1 мешавад дар ин ҷо баробар. хуб агар аз 4 реша гирем ин мешавад 2, чунки 2 кара 2 4 аст, минус аз 25 реша гирем ин 5 мешавад, аз 1 реша гирем ин 1 мешавад. дар ин ҷо мемонад 5 6 кара 2 12 мешавад минуси 5 ин баробари мешавад 7. хуб ҷавоби б-ро интихоб мекунем дар машқи 54. мегузарем ба машқи 55 баробар аз 6 و 4 мо реша гирифта наметавонем, камтарак қиинтар мебошад. барои ҳамин мо аввал чӣ кор мекунем? ба 10 зарб мекунем. вақте ки мо ба 10 зарб кардем 6 аз 10 4-ро ба 10 зарб кардем, баъдан реша мегирем. хуб дар ин ҷо бошад агар 2 ҳамроҳи ин решаи 2 меравад, дар ин ҷо мемонад 2 баробар 100
зарби 6 зарби 10 ин мешавад 64 минуси 2. хуб баробар 100. Аз 64 агар реша гирем ин мешавад 8, чунки 8 кара 64 минуси 2. 8 зарби 100 ин мешавад 800 минуси 2 ин мешавад 798. ва 798-ро дар ҷавоби C интихоб мекунем дар машқи 55. мегузарем ба машқи 56. баробар 8,1-ро зарби 0,1 карда метавонем, вале дар ин ҷо низ 10 ҳаста. биёед аввал 0,1 менависем зарби 10. вале мо 10 мо дар реша нест. Барои ҳамон мо танҳо метавонем инҳоро чикор кунем, ба реша дароварем. хуб, дар ин ҷо зарб аст ва дар ин ҷо бошад плюси 2 реша бо дараҷаи 2 меравад, дар ин ҷо 9 мемонад. баробар мо бояд дар ин ҷо аз ин адад чикор кунем, реша гирем ва мо метавонем ки 10-ро бо чунин тарз нависем. ҳам 10-ро агар ба 10 зарб занем ин мешавад 100, яъне ки аз 100 агар реша гирем, агар ин 10